Ассалому алайкум, подписчикои меҳрубони ма ва ҳама он нафарое, ки тоза ба канали ма дохил мешаванд. Ҳамаатонро ба каналам хушомадед мегӯм. Умедворум, ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастен. Ман низ сиҳат ҳастам, саломат ҳастам, шукронаи Аллоҳ. Ирӯза навори мо мешавад бо дархости чанде аз подписчикҳо, ки як рӯз вақти худро бо оила гузаронданро видео карда дар канал партофтум. Хоҳишмандон метавонед тамошо кунед. Ҳар кас ки намехоҳад маҷбурӣ нест. И видео барои аму чанд нафаре ки дархост карда буданд, барои ҳамуно. Чӣ хеле ки шумо мебинед, мо ба Ашан рафтем бо аҳли оила. Як-ду чиз дар хона камбуд буд. Барои ҳамон ва ҳам ҳавои тоза чанд вақт шида буд, аз хона ман набаромада будам. Барои ҳамин ҳам прогулка кардам, ҳам кам-кам чизҳои даркориро харидам. Инамҷа Ашан омадем. Ман ба хидма якта домашний гирифтам. Баъд ба ман ручка дар кор буд, якта блокнот дар кор буд ва якчанд чизҳои дар кухнӣ дар кор мешаванд, оно дар кор буд. Чӣ хеле ки мебинед, иҷода омада ҳамо блокноти ранга хеле маъқул шид. Ҳамуро гирифтам ва афсӯс, ки ӯ дар компютери каса гузаштагӣ набуда. Бо ӯро возврат кардам, мазиқ шидам. Омада хеле маъқул шида буд. Насиб боша, ман бояд ҳамуро бигирам. Ягон рӯзи дигар мерам, мегирам. Насиб ҳамуро омада хеле маъқул шид. Инам хеле мо кам-кам чизҳое, ки дар кор буд, дар мо харид карда баромадем. Ай Ашан, чӣ хеле ки шумо мебинед. Боз як-ду чизи дигар аз магнити пеши хона дар кор буд. Мо ба оҷо рафтем, давоми харидмона да оҷо кардем. Инам хеле ҳавои мо хеле хунукай. Барфай, яхбандиай. Инам хеле шумо чӣ хеле ки дидаистед, барфи мо зиёдай, хунукишам зиёдай. Касе ки дар Челябинск зиндаӣ кардааст, ӯ медона боду ҳавора. Баъд духтаро кадоме ки дар шаҳри Челябинск зиндагӣ мекунад, ё ки фарқ надорад дар куҷои ғарибае ки ҳастад, метавонад ки дар комментария бинависа, ки дар куҷо зиндагӣ мекунад, дар ғарибиҳо чӣ кор мекунад. Мо метавонем ки бо ҳамдигар дӯст шавем. Дар комментария метавонам ман шуморо комментариҳоятонро ҷавоб диҳам. Дар Челябинск кадоме ҳастед, дар кадом район шавед, бинависед духтаро. Инам хеле мо оҳиста-оҳиста рафтем ба тарафи магнити пеши хона. Пеши хона ҳай, дар пеши хонамон магнит ҳастай. Як-ду чизҳои даркории дигара ай уҷа мо харид мекунем. Чӣ хеле мебинед, 14 феврал буд. Ба ман якта духӣ хариданд. Мо омадем, метавонем чизҳои харидагимоятам нишон диҳем. Чӣ хеле ки шумо дидаистед. Ина дар инҷа ман гирифтам, чӣ мегӯянд, лопатка барои дырани сковородка, барои тухмбардорӣ ва амхалӣ. Баъд ман тиёрка надоштам. Орӯ салат кардам, ба чӣ гузарондам? Ба сабзи резакунак гузарондам. Камтар мушкилӣ кашидам. Барои ҳамин тиёрка гирифтам. Оҷа мебинед, чӣ мурчу зирагира гирифтам, домашниро гирифтам. Домашни хеле хушрӯ буд. Ҳам удобни мулоима хушрӯ. Пулаш қатъи мувофиқ буд. Гуфти бачаҳом, ки пулаш осон шавад. Домашни хушрӯ. Иҷода ман илакча гирифтам. Орӯз KFC кардам, ба вилка гирифтам. Хеле KFC қапак гирифтам. Чӣ хеле ки шумо мебинед, чизҳои кухнӣ, инами чизҳоро ман гирифтам. Ина чеке ки мо харид кардем 4363 рублда
харид кардем. Инамиқай чизе ки мо гирифтем ҳам қасум шид ай ашан. Бо давоми харидмона ай чӣ кардем. Ира духтаро 3000 чанд гирифтем. И адел набуд. Ана иёша боша ай чӣ гирифтем. Ай магнит харид кардем. Нонай иёш батонай нонай амхе. Ана чизое ки продуктое ки дар хона ҳаррӯза дар кор мешавад. И ҳамон чизоам иш бошад сирай творожный сир, горошек бандуэла. Ма чанд бор гуфта гузаштагиём ки вақте шумо горошек мегирен ё ки чӣ мегирен майонез мегирен, майонез ҳатман майонези московский бошад ва горошек ё ин ки ҷугорӣ бандуэл бошад. Дигар намудоша нагирен духтаро ки пушаймон мешен. Рангиам ё ягон маззаш чӣ ба ин мувофиқ намебиёяд. Ҷа сметана творог гирифтем барои завтрак. Ҷада боша майонез. И майонезамо гуфтем бисанҷем ки иш бо чӣ халияй. Барои санҷиш якта ями майонези махея мегӯянд чӣ мегӯянд аё гирифтем. Ҷа боша банан. Инами чизоро мо гирифтем. Чизое ки дар кор будагмона гирифтем. И хариди мо шудак дар магнит. Ина духтаро хайр то видеоҳои оянда.